محصولاتی که شما در اینجا میبینید این محصولات خودی داخلی خودمون محصولات محلی خودمون میباشد. سال 2021 در ناحیه جببور رسولوف корпорацияи моҳии точик бори аввал шуда дар вилояти Суғд корхонаи парвариши моҳии гулмоҳиро ба ифтитоҳ дод. хӯрок фақат Германию Дания мебуранд, Голландия мебуранд, дасташ бигидагӣ. ду намуди моҳиро мо парвариш менамоем барои ин ки обу ҳавои ҳамин ноҳия мутобиқ аст барои парвариши гулмоҳӣ яъне форел ва тосмои осетра. тадқиқотҳои яксолаи мо онро нишон дод ки хусусан барои осетра моҳӣ барои осетра хеле мувофиқ мебошад.